ҷиҳати иҷро ва дар амал татбиқ намудани дастури спортшои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомали раҳмон ва боздид аз кишту кор дар заминҳои кишоварзӣ ва бунёду азнавсозии иншоотҳои ҷашнӣ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ба ноҳияи 5 сафари корӣ анҷом доданд. Раиси вилоят зимни сафари корӣ дар деҳаи саройкамари ҷамоати деҳоти намунаи ноҳия бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии Кавракбобо шинос шуда дар кишти сабзӣ иштирок намуданд. Хоҷагии деҳқонии мазкур соли 2009 таъсис ёфта майдони умумии 2 гектарро ташкил медиҳад ки дар он кишти пахта, сабзӣ ва дигар сабзавот ба роҳ монда шудааст. кишоварзони ноҳия соли равон майдони заминҳои хоҷагии деҳқонӣ ва қитъаҳои замини назди ҳавлигиро пурсамару мақсаднок истифода карда имрӯзҳо ҳосил дар саҳро махсусан шукуфтани пахта хуб ба назар мерасад. зимни боздид раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ба кишоварзону хоҷагидорон суҳбати озоду самимӣ карда ба онҳо оид ба истифодаи оқилонаи замин ва анҷоми саривақтаи корҳои саҳроӣ дастуру маслиҳатҳои муфид дода ҷамъовари ҳосили пахта таъмини дурнамуро дар ин самт муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карданд. дар идомаи сафари кори раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар деҳаи Борхиёни ҷамоати деҳоти меҳвари ноҳияи 5 аз рафти корҳои ободонӣ ва чарғонкунии деҳаи мазкур шинос шуданд. масъулин ва сокинони саховатпешаи деҳаи Борхиён иқдому ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмонро сармашқи кори худ карда баҳри ободу зебо гаштани маҳалли зист тозаю озода ва ба рӯшноӣ таъмин намудани сокинон тасмим гирифтанд ки дар деҳа зиёда аз 43 адад симчӯбҳои оҳанӣ васлу насб намоянду дар ободӣ ва рӯшноии деҳаи хеш саҳмгузор бошанд. дар идомаи сафари корӣ ва боздид аз корҳои ободонӣ дар деҳаи Борхиёни ҷамоати деҳоти меҳвари ноҳияи 5 бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бунгоҳи тиббӣ мавриди истифода қарор дода шуд. гуфта шуд ки бунгоҳи тиббӣ дар партави дастуру ҳидоятҳои ободкоронаи пешвои муаззами миллат ҷиҳати вусъат бахшидан ба корҳои ободонӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун иншооти ҷашнӣ бо дастгирӣ ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи бунёди миллӣ соли 2024 оғоз гардида он бо харҷи зиёда аз 900 000 сомонӣ ба истифода дода шуд. бино аз як ошёна васеъ утоқи корӣ дар масоҳати 5 сотиқ замин қомат афрохта бо тарҳи наву замонавӣ ва бо таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда пешниҳоди сокинони деҳаи Борхиён гардонида шуд. гуфтанд ба маврид аст ки зимни ба истифода додани ин муассисаи кӯмаки аввалияи тиббӣ шароити хизматрасонии тиббӣ дар деҳот беҳтар гардида сокинони деҳот аз хизматрасонии босифати тиббӣ бархурдор мегарданд. раванди корҳои сохтмонӣ дар парки технологии инноватсионӣ дар деҳаи уртабулоқи ноҳияи 5 бо маром идома дошта парки технологии инноватсионӣ дар партави дастуру ҳидоятҳои созандаву бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҷиҳати вусъат бахшидан ба корҳои ободонӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. бо мақсади муҳайё намудани ҷойҳои корӣ аз ҳисоби заминҳои литсеи касбии техникии ноҳия иншооти мазкур дар масоҳати 3 гектар аз тарафи соҳибкор Пиров Собир бунёд гардида дар он корхонаи истеҳсоли макарон, бандубасти писта, истеҳсоли равған ва корхонаи коркарди пахта бо маблағи 2 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шуда ҳангоми пурра ба фаъолият шурӯъ кардан 50 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин хоҳанд гашт. дар идомаи сафари кори раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ва ҳайати меҳмонон аз толори варзишие ки дар назди бинои муассисаи таълимии рақами 36 бунёд гардида буд дидан карданд. гуфта шуд ки толори варзишӣ бо дастгирии сокинони деҳаи Борхиёни ҷамоати деҳоти меҳвар бо харҷи 270 000 сомонӣ бунёд гардида иншооти мазкур дар тарбияи ҷисмонии наврасону ҷавонон нақши муассир мегузорад. зимни боздид ба раиси вилоят иттилоъ дода шуд ки то ин муддат дар назди муассиса толори варзишӣ мавҷуд набуда сокинони ватандӯст тасмим гирифтанд ки баҳри рушди варзиш ва инкишофи ҷисмонии хонандагон иншооти мазкурро бунёд намоянду дар баробари хониши аъло хонандагонро ба машқу тамрини риштаҳои гуногуни варзиш ҷалб намоянд. дар идома аз ин тадбирҳои ободонии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон аз раванди корҳои таъмирӣ ва рангу бори муассисаи таълимии рақами 36 дидан намуда барои тозаю озода нигоҳ доштани ашёу лавозимоти таълимӣ ва таъмиру рангубори босифат ба масъулини соҳа дастур доданд то ки дар оғози соли хониши нав толибилмон дар муҳити тозаю обод ба таълим фаро гирифта шаванд. сипас дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 қабули шаҳрвандон аз ҷониби раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид гузаронида шуд. дар ин рӯз тибқи нақша ба қайдгирии 11 нафар сокинон аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия ҷиҳати бартараф кардани мушкилоти ҷойдошта аз раиси вилоят кӯмак хостанд. Сафархӯҷа Гулов, Менгелиёр Шерматов, Олия Азизова, Орзуҷон Асоев аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти Нури Ваҳдат 5 ва Кабуд Сайфиддини ноҳия оид ба асфалтпӯш кардани зиёда аз 5 километр роҳи деҳаи Кабуд, дастрасӣ ба мизу курсӣ барои ошхонаи муассисаи таълимии рақами 19, таъмиру аз навсозии хатти партов дар маркази ноҳия, дастрасӣ ба замини назди ҳавлигӣ аз раиси вилоят кӯмак хостанд. таъкид гардид ки дар ҳақиқат мушкилоти мавҷуда доғи рӯз буда роҳбарияти вилояти Хатлон барои бартараф кардани мушкилоти мавҷуда ба масъулини соҳаҳои марбута дастуру тавсияҳои судманд доданд.
саъдулло пиров ва сайфиддин ҳисориев сокинони ҷамоати деҳоти кабуд сайфиддин ноҳияи 5 оид ба ҷудо намудани қитъаи замин барои бунёди муассисаи таълимӣ дар деҳаи кӯҳдоман ва дастрасӣ бо техника барои асфалтпӯш кардани роҳи деҳаҳои ҳудуди ҷамоат аз раиси вилоят кӯмак хостанд. гуфта шуд ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти кабуд сайфиддин то имрӯз аз ҷониби сокинони ободгару ватандӯст зиёда аз 4 пули калони мошингузар бунёд гардида онҳо тасмим гирифтанд ки дар идома аз ин ободкориҳо бо саҳми сокинон роҳҳои байни деҳаҳоро бо сифати баланд асфалтпӯш намоянд. раиси вилоят дар муроҷиат ба сокинони ватандӯсти ноҳия таъкид доштаанд ки ҷиҳати анҷом додани чунин ободкориҳо ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи 5 ҳамеша дар ҳама ҳолат бо мардум ҳамкорӣ зич дошта ба роҳбарони ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ ва ноҳиявӣ дастур додаанд ки аз тамоми сарчашмаҳо истифода намояду дар анҷоми ин гуна корҳои ободонӣ ба соҳибкорону шахсони ватандӯст кӯмак расонед. дар фарҷум раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид аз камбудиҳои ҷойдошта дар баъзе ташкилоту муассисаҳо ёдоварӣ карда роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ ва масъулини ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ ва ноҳиявиро муаззаф сохтанд то ки мушкилиҳои ҷойдошта саривақт ва ҳарчи зудтар бартараф карда шаванд. дар идомаи ҷамъ гуфта шуд ки анҷоми босифати корҳои саҳроӣ аз ҷумла кишоварзӣ, ободонию созандагӣ, пешгирии сатҳи ҷинояткорӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва амсоли онҳо дар ноҳия муҳиму саривақтӣ буда масъулинро муаззаф сохтанд ки дар иҷрои ин дастуру супоришҳо аз донишу малакаи касбӣ истифода карда дар истиқболи ҷашни пурифтихори миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастовардҳои назаррас ҳиссаи хешро гузоред.